азизои дил, кам буд зиёд буд, ками моро ба ҷои мӯл бинед. Инҷо ана ҳамон минтақае ки ман фикр мекунам хори ҳулул задагӣ ку сарҳади кӯҳҳои Панҷрӯд гуфта, вани пиштаки ҳамин ва боғи акои ки буданд, акои ва Одил, акои Одил. мо медонед барои ки кӯҳи Ревад равем. куҷо рафтем? ҳамунҷа рафта бо ҳамин қадари дига охир оро рафтем ки сари мо рафта бошем. сари моли акои Ризолиддин. ин суханҳо барои миннат кардан просто барои отчёт додан аст. ҳоло аз ин поён то Панҷрӯда хело ра ҳаст. хело ра ҳаст. дед намоён недиҳа. поин ба. умуман ман мехоҳам ба ҳамин ҷо бо шумо худоҳофизӣ кунам. ҳозир мефурем даруни деҳаям мегирем. тансиҳатию хонаводӣ насибатон. ин меҳнатҳо ройгон барои шумо буд, ҳамчун ҳамватан, ҳамчун ҳамдиёр. маро бегонагӣ натарошед. ҳамдиёри худатон ҳастам. дар тӯю маъракаҳо, дар ҷашнвораҳои мактабӣ, дар аксбардориҳои мактабиву халқӣ ҳатман даъват кунед омада. мо аз таҳти дилу ҷон хизмат мекунем барои шумо. умед ном дорам, ин бародари азиз Парвиз ном доранд. ҳатман омада хизмати шуморо мекунем. занг занед ки ин заҳматҳои мо зоеъ наравад. агар гӯед ки барои ин заҳмату меҳнатҳо мо боз чӣ кор метавонем карда бошем, ҳатман дар канали мо аъзо шавед. ҳатман як комментарии хуб нависед. агар малол нарасад лайк монед ки ҳамин видеои мо титу парешон шавад. дар ватсапҳо, дар вайбер, дар имоҳои худ история кунед ки падилитсия кунед ки ҳамина доираи зиёди бародарои мо бинану моро бегона нашуморанд. як рӯз не як рӯз шояд фарзандои мо, шояд худи мо, шояд ягон шогирдони мо дар деҳаи шумо аз паи ризқу рӯзӣ ки гаштанд, вақте ки пурсиданд ту ки ҳастӣ, ту чӣ ҳастӣ, ман агар гӯям ки ман умед ҳастам, фарзандам гӯяд ки фарзанди умед ҳастам, шогирдам гӯяд ки шогирди умед ҳастам, бегона тасаввур накунад. ҳамин қадар орзуву ҳавас дорем бародари азиз. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. зафармандиву саодатмандӣ осмони софу беғубор дар болои ватани мо, дар болои мамлакати мо соябон бошад. яке аз мақсадҳое ки дар кӯҳсор азоб аст, ҷазоб аст. баъд бисёриҳо фикр мекунанд ки мо фоидаи зиёд медида бошем аз ин корҳои худ. ягон дирҳамам фоида намебинем. зеро ки аз 1 март сар карда ютуб пул доданро барои блогерон қатъ кардагӣ аст. ройгон хизмат карда истодаем. танҳо ба он хотире ки бо шумо ёру бародар шавем. панотон ба худо. хеле ки дар наворҳои гузашта мегуфтам, як ҷаҳон ташаккур. ҳатман аъзо шавед ки аз наворҳои ояндаи мо, аз деҳаҳои Артуш, аз водии Зарафшон, аз тамоми кӯҳу кӯҳпораи диёри худамон бехабар намонед. панотон ба худо бародараи ман. азизои дили дида ногуфта намонад ки мо аз моҳи апрели соли 2023 сар карда азм кардагӣ ҳастем ки дар самти Хуҷанд, Панҷакен ба кироякашӣ машғул шавем, ба одамкашонӣ машғул мешавем. ҳатман ҳамин рақамҳое ки дар зери экранҳо мебинед сабт карда монед. ҳатман занг занед. чӣ хизмате ки дар ҳамин роҳ ҳаст мо ба анҷом хоҳем расонид. аслан барои ҳар як деҳае ки мо маълумот пешниҳод мекунем аслан мушкилиҳо пеш мебиёянд. дар бораи деҳаи Панҷрӯд мо аз китоби Панҷрӯд ки муаллифи он ҳазратшоҳи Давлатшоҳ мебошанд маълумот ҷамъоварӣ кардем. ба муаллиф низ як ҷаҳон ташаккурҳо мехонем. рафтем. гузаштаи Панҷрӯд норӯшан аст, зеро таърих ва тамаддуни қадими он ба зери хок рафта, аз худ дар зери хок нимсӯхтаҳо, хокистар ва зарфҳои шикастаи сафолин боқӣ гузоштаасту халос. ҳатто дар бораи сабаби Панҷрӯд ном гирифтанаш ҳам далели дақиқи қонеъкунанда дастрас нест. абдураҳмони Мустаҷир дар рӯзномаи сафари Искандаркӯл ки соли 1870 китобат шудааст, дар бораи номи Панҷрӯд чунин маълумот додааст. он қишлоқро Панҷрӯд мегӯянд аз он сабаб ки сари ҷӯй аз 5 ҷӯй иборат будааст. шояд ҳамин тавр ҳам бошад, зеро ин деҳа дар байни кӯҳҳо ба як ҳамвории чун кафи даст монанд буда, аз тангии ҷониби шарқи он ки дарё ҷорӣ аст 5 ҷӯй сар шуда ба боғот ва заминҳои киш ҷорӣ мешудааст. ва ҳоло аз он ҷойҳои қадим танҳо ҷойи Малик ва Тарнова боқӣ монда, се тои он ба сабабҳои гуногуни тағйирёбии табиат барҳам хӯрдааст. дар ин мавзеъ 5 рӯд не, танҳо як рӯд вуҷуд дорад ки имрӯз онро дарёи Уреҷ меноманд ва дар гузашта Рӯдак яъне дарёча ном дошт. ба сабаби пурталотун ва тезоб буданаш мардуми маҳал ба ӯ сифати наробро додаанд. агар 5 ҷойбори онро панҷаи он як дарё гуфта қабул кунем ки он рӯд аз ҳамвории чун кафи даст убур карда ба 5 сӯи оби худро равон мекунад, шояд дуруст бошад.
ё ки шояд дарёчаи Рӯдак оби худро аз 5 дарёи кӯҳӣ чун кӯли Калон, кӯли Чуқурак, дараи Каткистон, айлоқи дараи номдори Тандара ва Артушдара мегирад ва Рӯдак ташкил мешавад. Чунин номгузорӣ шуда бошад. ба ҳар боис бояд гуфт ки ин ном ҳанӯз аз давраҳои хеле қадим аз замони зиндагии Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ мавҷуд будааст, зеро зикри он дар Китобулансоб ки аз асарҳои таклифшудаи охири асри 10 ва ибтидои асри 11 аст, бо номи қарияи Бунҷи Рӯдак омадааст. Панҷрӯд деҳӣ хеле қадима будааст. Аз рӯи баъзе бозмондаҳо ки ҳангоми бо бинокориҳо ва кофтукови гӯрхонаҳо ёфт шуданд, бояд Панҷрӯд таърихи пеш аз мелодӣ дошта бошад. Панҷрӯди қадим мувофиқи гуфтаҳои шифоие ки замонҳоро тай карда ба мо расидааст, якчанд маҳал иборат будааст, ки онҳо Шерзод, Хоҷа Бодом ё ки Мазор, Упор, Сочӣ ё Сочак ва Қалъа буда умуман Панҷрӯд ном доштааст. замони барҳамхӯрии Сочак маълум нест, вале мегӯянд ки мардумаш хеле бармаҳал фирорӣ шуда ба Фориҷ, яъне Ӯзбекистон рафтаанд. Упор бошад 23 июли соли 1870 аз ҷониби русҳо оташ зада вайрон шудааст. Панҷрӯд баъд аз воқеаи ҷанги Мири Киштӯд бо русҳо дар сои Нова, пушти майдон, сари Мазор ва миёни ҳаёт аз нав барқарор шудааст. Упор ва Сочак дар байни асрҳои 17 ва 19 ба сабаби воқеаҳои таърихии сиёсӣ аз байн рафта, ин мавзеъҳо ба заминҳои кишт табдил ёфтанд. вале дар охирҳои асри 20 ва ибтидои асри 21 аз нав ин макон ба маҳалҳои аҳолинишин табдил ёфтанд. аз рӯи нақли пиронсолон ва калонсолони деҳа роҷеъ ба Упор ва Упориён маълумот дода гуфта буд, ки ин деҳаро русҳо оташ заданд ва мардумаш фирорӣ шуда рафта танҳо як пиразани барҷомонда дар як кулбаи нимсӯхтаю вайрона умр ба сар мебурд. дар асоси маълумоти шифоҳӣ бошад, аҳли Сочӣ ба сабаби ёвигарӣ фирорӣ шуданд. мегӯянд, ки дар хориҷи Ӯзбекистон бо ҳамин ном деҳае вуҷуд дорад ва пирони он ҷо гуфтанд, ки аз вилояти Кӯҳистон омада инҷо муқимӣ шуданд. маҳаллаи Қалъа, ки ҳанӯз ҳам Қалъаи Кӯҳна ном дорад, яке аз маҳаллаҳои калони Панҷрӯд аст, аммо чӣ гузаштаи дуре дорад ба хубӣ маълум нест. ҳамин қадар равшан аст, ки дар гузашта ин ҷо макони ҳокимнишин буда, дар охири асри 19 ва ибтидои асри 20 аз он як қалъаи вайронае боқӣ мондааст ва ҳокимонашро Малик мегуфтанд. танҳо як нафар аз он маликон бо номи Малик Санҷар дар забони мардуми таҳҷоӣ зинда мондааст. ҳамин қадар маълум аст, ки дар асрҳои 9 ва 10 ин мавзеъу ҳокимнишин ва ободу пуршукӯҳ будааст. аз он давра 3 мавзеъ бо ҳамин унвон омада ба мо расидааст, ки ҷӯи Малик, майдони Малик ва пули Малик Санҷар ном дорад. қалъа дар баландии болои ҷӯи Малик рӯ ба рӯи Упор воқеъ буда, дар поёни он дар соҳили чапи дарёчаи Рӯдак масҷиду мадраса низ мавҷуд будааст. он масҷиду мадраса то соли 1870 вуҷуд дошта, таҳсили ибтидоии худро мулло Тош, мулло Шарифи Неъматилло ва мулло Саид ин ҷо гирифтанд. бо фармони генерали рус Абрамов он масҷиду мадрасаро русҳо оташ заданд. абдурраҳмони Мустаҷир дар бораи мавзеъҳои аҳолинишини Фалғар, Мастчоҳ ва Фон маълумот дода, роҷеъ ба мактабу тадриси он ҷойҳо низ баҳс кардааст. дар бораи Панҷрӯд ҷойи обод аст, боғоти бисёр дорад гуфта бошад ҳам, дар бораи мактабу мадраса чизи равшане намегӯяд. 3 масҷид дорад мегӯяд ӯ, аммо он масҷидҳо танҳо масҷиди ҷомеаи соҳили дарё дар ёди мардум монда, масҷиди дигар дар кадом мавзеъ будааст маълум нест. тахмин меравад, ки маълумоти оташзадани масҷиду мадраса ба сиёсати забткориҳои русҳо мувофиқ набуд. ба ҳамин ваҷҳ Мустаҷир хомӯш бояд монда бошад. изи қалъа ва тарҳи зербинои он ҳанӯз дар ибтидои асри 20 барҷо буда, замини атрофи онро яке аз зӯрмандони деҳа бо номи Розиқ истифода мебурдааст. ҳукуматдорони марказӣ барои амну бехавф нигоҳ доштани роҳҳои савдову тиҷорат дар сари роҳҳо маконҳои назоратӣ ташкил карда, дар он ҷойҳо гумоштагони худро волӣ таъин мекарданд ва аз онҳо молиёт талаб мекарданд. мавзеи Кӯҳистон, ки Моғиону Киштӯд ва Фаробу Шинро дар бар мегирад, дар сари роҳи савдову тиҷорат воқеъ буд. дар асрҳои 18 ва 19 ба майдонҳои тохтутози бекигарӣ ва ёвигариҳо табдил ёфта, роҳҳо ноамн шуда буд. аз ин рӯ ҳукумати Бухоро Каттабек Девонбегии туркӣ Мингро ба Ургут бек таъин карда, амнияти роҳҳои савдоро ба ӯ вогузор мекунад. Каттабек Иноғбеки Мингро ба Киштӯд бек таъин карда мефиристад, ки тахмин дар байни солҳои 1800-1810 воқеъ гардидааст. аз байни кӯҳҳои водии Зарафшон ягона роҳи бехавф, ки Кӯҳистонро ба Фону Яғноб ва Варзобу Ҳисор мепайваст, роҳи ағбаи Говхонаи Кӯли Калон буд. аз ин рӯ Панҷрӯд ҳамчун мавзеи ҳокимнишин аз замонҳои қадим дар ин водӣ мақоми махсус дошт, чунки замони давлатдории Суғдиён дар водии Зарафшон ва аз он ҳам пештар дар давраи ташкилёвии сарразми бостонӣ, муносибати савдову тиҷорат байни Бохтару Суғд танҳо бо ҳамин роҳ воқеъ гардида метавонист. аз рӯи маълумоти самъонӣ дар Китобулансоб Панҷрӯд бо номи қарияи Бунҷи Рӯдак ёд мешавад.
ки сайёҳи араб Идриси ҳофиз онҷо ташриф оварда марқади Абу Абдуллоҳ Ҷаъфари Рӯдакиро зиёрат кардааст. ин хабар ба охири асри 10 рост меояд. аз ин ҷо маълум мешавад ки ба ин мавзеъ на фақат тоҷирон балки сайёҳон низ ба зиёрат меомаданд. ин маълумот тақвият медиҳад ки Панҷрӯд дар гузаштаи дур мавзеи обод ва маркази аҳли маърифати вилояти Кӯҳистон будааст. дар боло роҷеъ ба бунёд гардидани бӯстони Бунҷирӯдак ки дар забони мардуми маҳаллӣ майдони Малик унвон мешавад гуфта гузаштем. азбаски бунёдгузори ин боғ кадоме аз маликони Панҷрӯд будааст онро майдони Малик номиданд. азбаски ҷасади устод Рӯдакӣ дар як гӯшаи он ба хок супорида шудааст, пас ин боғ хеле бармаҳал аз фавти шоир бунёд шудааст. чун Абу Абдуллоҳ Ҷаъфар Рӯдакӣ соли 936 пиру афтода шуда ба зодгоҳаш бармегардад ва соли 941 чашм аз олам мепӯшад, Малики вақт чун рамзи ҳурмату эҳтиром ва мувофиқати мавзеъ бар сари роҳ ҷасади ӯро бар гӯшаи шимолии боғ ба хок месупорад ва аз он боғ як порча заминро дар шакли секунҷа вақф карда байни боғ ва он вақф деворе бунёд мекунад. Малик поси хотири ин қофиласолори илму адаби халқу ватанашро ба ҷо оварда васият мекунад ки ҷасади ӯро паҳлӯи ин абармарди таърих ба хок супоранд. ҳамин тавр дар доманаи дараи Камаро дар пушти бӯстони Бунҷирӯдак туфайли оромгоҳи устод Рӯдакӣ гӯристоне бо номи пушти майдони Малик ташкил меёбад. ин хабар бекаму костӣ аз забони мулло Муҳаммад Амин гирифта шуда буд ки ин маврид ёдаш кардем. чун ҳокимияти маликони Панҷрӯд аз байн меравад, боғи мазкур ҳамчун мулки давлатӣ ба дасти мири Киштӯд мегузарад. ҷойи Малик аз иншооти қадимтарини Панҷрӯд буда аз тарафи як нафар аз маликони маҳал бунёд ёфтааст ва ба ҳамин ваҷҳ ҷойи Малик унвон гирифтааст. ин иншоот мулкҳои поёнии дараи Санҷириҳову Шохпошхӯр ва роҳи болоро обшор мекард. ҷойи мазкур аз доманаи тангии арабу аҷам оғоз ёфта аз паҳлӯи чапи он роҳ ба сӯи Артучу кӯли Калон мегузашт. дар он замон мулкҳои пирӯз ҷойи алоҳида дошт ки аз доманаи сои Нова сар мешуд. Иноғбек мири Киштӯд таъин шуд, қалъаро ба сари кулолӣ кӯчонда барои обёрӣ кардани мулкҳои Ҳуснобод ҷойи Маликро васеъ карда аз кони намак ба сӯи Ҳуснобод иншооти нави обёриро бунёд кард. заминҳои он мавзеъ обшор шуда ҳусни тозаву нав ба бар кард. мардум онро Ҳуснобод номгузорӣ карданд. Иноғбек истифодаи ҷойро барои роҳи болои Панҷрӯд манъ кард. Панҷрӯдиҳо аз доманаи дараи Санҷириҳо сар карда ҷойи Тарноваро ба сӯи кони намак бурда аз болои ҷойи Малик ба воситаи нови чӯбин обро ба сӯи заминҳои роҳи боло равон карданд. аз одамони мир яке хабар дод ки панҷрӯдиҳо обро ба заминҳои худ ҷорӣ карданд. мир чун аз асли воқеа огоҳ гашт, истифодаи обро ба мардуми Панҷрӯд иҷозат дод. изи ҷойи сохтаи панҷрӯдиҳо дар доманаи Шохпошхӯр то ба қарабӣ вуҷуд дошт. чун Иноғбек қалъаи Панҷрӯдро аз ҷиҳати стратегияи мулкдорӣ дар замони ёвигарӣ номувофиқ дарёфт, марказро ба сари кулолӣ кӯчониданӣ шуда дар давоми 1-2 сол дар он ҷо як қалъа боҳашамату маҳкам бунёд кард. дар тангии поёни дараи Киштӯд дар сари шохоби тарафи рости дарьё мавзеи назоратгоҳ ташкил карда шуд, то ки аз ин дидгоҳ роҳи воридшавии зери назорат гирифта шавад. соли 1868 Россия Осиёи Миёнаро забт кард. амири Бухоро аз мулкҳои атрофи Самарқанд маҳрум гашт. мулкҳои Кӯҳистон ки дар тавбеи беки Ургут буд, аз ҷанги Бухоро халос шуда бошанд ҳам ба ҷанги Рус афтоданд. беки Ургут Ҳасанбек бинни Одилбек Парвоначӣ гурехта ба Моғиён меояд ва додараш Шодибек валади Одил Парвоначӣ валади Каттабек Девонбегиро ки мири Моғиён буд ба Киштӯд мир таъин карда худ ба ҷои ӯ менишинад. пас аз шикаст хӯрдани аморати Бухоро дар ҷанги Рус дар Осиёи Марказӣ, Россия дар ин сарзамин губернияи ҳарбии Туркистон ташкил намуда Кауфман ном генералро губернатор таъин мекунад. дар ҳайати Туркистон аз мулкҳои атрофи Самарқанд, уезди Самарқанд ташкил шуда Абрамов ном генерал волии он таъин мешавад. вилояти Кӯҳистон ки дар ҳайати он Моғиён, Фароб, Шинг ва Киштӯд дохил буданд, бо вилоятҳои Фалғар, Масчоҳ, Фон ва Яғноб ба русҳо итоат накарданд. ин вилоятҳо як сарзамини васеъ ва табиати бойро доро буданд. генерал Абрамов ба ин сарзамин бо чашми тамаъ менигарист. ин буд ки апрели соли 1870 Абрамов дастаи ҳарбӣ этнографӣ ташкил карда ба ин сарзамин экспедитсия кард. то охирҳои моҳи июли соли 1870 вилояти Фалғар, Масчоҳ ва Фону Яғнобро ба уезди Самарқанд тобеъ намуда 21 июл ба Чимтарға ворид шуд. мири Киштӯд Шодибек аз воқеаҳо бохабар шуда дар доманаи турӯши кӯли Калон шинак гирифт. роҳгузаре аз тобеати Фон ба ин роҳ ба сӯи ватан мерафт. одамони мир ба ӯ монеъ нашуданд.
русҳо ӯро дастгир карда аз мавзеи роҳ пурсон шуданд. он марди фонӣ дар бораи тайёрии мир ва дастаи ӯ дар сари роҳ хабар дод. пагоҳи 22 июли соли 1870 дар гоҳхонаи кӯли калон ҷанг оғоз ёфт. мувофиқи хабари мустаҷир, ҷанг аз ду тараф сахт воқеъ шуда, аз ҳар ду тараф чандин кас кушта шуданд. пагоҳи рӯзии 23 июл ба сабаби шикасти мир дастаи ӯ пароканда шуда рафт. дар ин ҷанг аз 50 деҳқонони мулкдори деҳа Салимсоғ, Ҳусейн ва Зокир ном касон барои дастёрӣ дар ҷанг ширкат доштанд. ин деҳқонони содда ба далели он ки ҷанговар нестанд, худро паноҳ нокарда ба русҳо асир афтоданд. русҳо худи ҳамон рӯз деҳаи Артужро оташ заданд. Артуж ки дар сари роҳ воқеъ нест, чӣ тавр деҳаи Яккахонаро гузашта Артужро оташ заданд, ба мо рӯшан нест. мувофиқи гуфтаи пирону донишмандон, дар он солҳо Яккахона ҳамчун деҳаи хурде дар сари роҳ иборат аз 5-6 буна мавзеи аҳолинишин вуҷуд дошт. равшан нест ки русҳо бо кадом сабаб Яккахонаро не балки Артужро оташ заданд. деҳаи Артуж аз роҳ хеле каноратар воқеъ буд. аскари рус шабона ба Панҷрӯд ворид шуда шабро дар боғи майдони Малик гузаронида, фардои он рӯз Панҷрӯдро бо упор ва масҷиду мадрасааш оташ мезанад. Абрамов ба сӯи қалъаи Киштӯд равон шуда, дастаи боқимондаи худро амр мекунад ки пас аз ба охир расонидани харобкорӣ аз паси ӯ ба қалъа раванд. аскари ӯ упорро ба хокистар табдил дода, Панҷрӯдро нимсӯхта карда ба қалъа меравад. аҳолии Упору Панҷрӯд гуреза шуда ба кӯҳҳо паноҳ мебаранд ва пас аз шунидани хабари аз Киштӯд рафтани русҳо ба деҳа баргашта аз паи барқароркунии манзилҳои нимсӯхтаи худ мешаванд. упориҳо ки аз хонаву манзил ва молу мулкашон чизе намонда буд, тарки ватан карда ба Фориҷ ва Ҷиззах мераванд. натиҷаи ҷанг ба он анҷом меёбад ки рус қалъаи Киштӯдро ки аз 72 ҳуҷраи қалъаи дарунӣ берунӣ тӯбхонаҳо иборат буд, оташ зада ба миригарии туркҳои Минг хотима медиҳад. аз 100-сола давраи ҳукмронии туркон дар ин кӯҳистон танҳо масҷиди ҷомеаи Сари Кулолӣ нишон мемонад. аз асирони Панҷрӯдӣ Зокир мегурезад ки аз пасаш бо 5 тира оташ кушода шуда дар роҳи гурез кушта мешавад. русҳо 2 асири дигарро бо худ ба маркази уезд бурда ба ҳабс мегиранд. дере нагузашта Бобо Ҳусейн дар маҳбас мемурад ва Салимсоғ халос шуда ба ватан бармегардад. мардум ба ӯ лақаби муҷтаҳид медиҳанд ва дар таърихи ин диёр бо номи муҷтаҳид шӯҳрат ёфта, номи аслиаш аз хотирҳо меравад. упор ки аз ҷониби шимолу ғарбии домании кӯҳи Ковона сар карда то қариби соҳили Рӯдак доман паҳн карда буд, як маҳаллаи обуду зебои аҳолинишини Бунҷи Рӯдак буд, ки аз байн рафт ва 3 аср боз ба тарзи шифоҳӣ чун таърихи зулми туркон ва харобкориҳои русҳо дар забонҳо боқӣ мондааст. Панҷрӯд ки дар сари роҳи шарқу ғарб, яъне Самарқанду Ҳисор воқеъ буд ва роҳи Абрешим дар ин минтақа аз байни дараи Рӯдак мегузашт, наметавонист аз савдову тиҷорат дур монад. дар ин ҷо бозорчае бо номи майдони Яғнобӣ вуҷуд дошт, ки дар паҳлӯи ғарбии поёни сои Нова болои ҷӯи Малик воқеъ буд. муносибатҳои савдо ва тиҷорат дохилу хориҷ боис шуда буд ки дар охири асри 19 ва ибтидои асри 20 дар Панҷрӯд 5 меҳмонхона ва мусофирон бемузд хизмат кунанд. санъатҳои гуногуни ҳунариву касбӣ барои таъмини талаботи мардуми гирду атроф дар Киштӯддара тараққӣ карда буд. аз қабили санги осиётарошӣ, кундаи ҷувоз, чархи ресандагӣ, дӯку урчуқ, чармгарӣ, пойафзолдӯзӣ рушд ёфта буд. дар мавзеи чашмаи Зиркак 2 корхонаи чармгарӣ амал мекард, ки дар он ҷо бобои чармгар ва Темури Самарқандӣ фаъолият доштанд. мегӯянд ки Устодина дӯзандаи хуби кашфи чорӯ будааст. дар охири асри 19 5 санги осиё ва 8 ҷувозхона дар гардиш будааст. рушди савдову тиҷорат боис мешавад ки барои эҳтиёҷоти мусофирон дар Панҷрӯд 5 меҳмонхона дарҳои худро барои тоҷирону сайёҳон мусофирон доим боз дорад. аксари ҳунарҳои фавқузикр то солҳои 50-уми асри 20 вуҷуд дошта, пас аз бар рӯи кор омадани молҳои саноатӣ ва мағозаи давлатӣ, инчунин тағйири роҳи алоқаи шарқу ғарб, ин ҳунарҳо аз байн рафтаанд. мулкҳои дар кӯҳсордоштаи Панҷрӯд дорои табиати махсус буда, кишту дар доманаҳо ба омади сол алоқаманд буда, ҳосилнокии он заҳмати зиёдро талаб мекунад. дар гузашта ҷангалзорҳои анбӯҳ боиси обшор гаштани он доманаҳо мешуд. сарчашмаи ҳаёту зиндагии инсону ҳайвонот табиати зинда аст. табиат ки мурд, инсону ҳайвонот ҳам мемурад. табиатро обу офтоб зинда медорад. обро пиряхҳо ва чашмасорони ҷангалзорҳои анбӯҳи кӯҳӣ таъмин мекунанд. дарёчаи Рӯдак ки онро дарёи Уреч ҳам меноманд, аз байни деҳаи Панҷрӯд ҷорӣ аст ва он боиси хушбоду ҳавоии он мавқеъ гардида, ҷӯйборҳои деҳаро пуроб мекунад. Панҷрӯд боду ҳавои мусоид дошта, дар тобистон пагоҳӣ ва бегоҳи рӯзӣ салқин мешавад. шаббодаи кӯҳи Булбулон ва Мағоқ вазида меистад.
که به تمام محله‌های دهه پهن می‌شود. در گذشته ملک‌های کوهی اطراف دهه که غله‌کاری بود از طرف سایرو و آفتابرو تا جنگلزارها دامن پهن کرده، مخصوصاً در دوره کلخوزی زمین بکیش نمی‌ماند. در بلندترین این جنگلزارهای سایرو چشمه‌های بسیاری سیرا واقع بود که اکثری آن در میانه و آخرهای عصر 20 خشک شدند یا کماب گشتند. در سایرو جنگلزارهای زیاد واقع بود که در بین آن درختان گوناگونی پیچ در پیچی کس ناگذر بود. انبوهی درختان ارچه و چیتن، زرنگ و ارغای، مشه و غوش و دیگر در آغوش هم پیچیده موضعی کس ناگذر را به وجود آورده بودند. در زیر گلخارهای کپمانند خوک‌های کوهی با بچه‌هایشان گله شده می‌خوابیدند. حتی در بعض موضع‌ها به خرس‌ها هم واخوردن ممکن بود. در هر قدم خوفی هجوم حیوان‌های وحشی به آدم وجود داشت. حالا از آن جنگلزارها جا بعضی نشانه‌های بوته ارچه و غوش مانده است و خلاص. از اجناس قرقات زیرک یگان نشانه نیست. این گونه جنگل در آفتابرو، در پیستزارک، بیخ کوه، جل، تک فراوان بود. در سیبکا و ایستکاران جنگل ارچه‌زاری عظیم واقع بود. حالا نشانه از آن درختان نیست. تورغول نام درخت عجایبی کوهی در حسام الدین، دو خانه، بیخ پشته، مغاق فراوان وجود داشت. به وسیله این جنگلزارها چشمه‌ها پرآب و دره‌ها در فصل بهار و اول تابستان به سبب سیرابی کس ناگذر می‌شدند. این است که در یک دره سایرو موضعی هست که پل ملک سنجر می‌نامند. موافق عقیده مردم در این دره پرآب ملک سنجر که از حاکمان گذشته پنجرود بوده است پل ساخته است که به وسیله سایرو دره وارو را به پنجرود پیوسته است. به مورد است که راجع به اسکاران معلومات داده از گذشته این ملک که تقریباً 8-10 گکتار زمین هموار را فرا می‌گیرد، خواننده را با خبر سازیم. این موضع در پهلوی جنوب و شرقی گردنه غونگ واقع بوده تا به سر جری سرخ کشال یافته است. در زمین جنبی سال 1948 موضع جری سرخ پیدا شده بود. استکاروان تا سالهای 90 عصر 20 ملک پنجرود حسابیده میشد. اینجا در گذشته دور به سبب یارچی کانتات که پیش دریا را بند کرده راه رفت و آمد را برهم داده بود، راه کاروان سوداگران و تاجران شده همین نام را گرفته است. این راه به واسطه ششقت و غونگ و استکاران برآمده جای دمگیری مسافران و تاجران شده است و بعد به وسیله زاغچه‌خانه به ارتوج فرآمده می رفته است. به سبب نابود شدن جنگلزارها در کوهسار هرگاه یارچ‌ها واقع شده نمودی کوهسار را ویران کرده باعث تغییریابی موضع‌های جغرافی می‌گردند. در کوهسار ایرازی زمین واقع گشته باعث ویرانشوی طبیعت زیبای محیط گردیده بسیار رستنی‌های کوهی از ریشه و تخمشان نیست شده رفتند. گذشتگان به نسل‌های من بعد جنگلزارهای انبوه زیبا میراث گذاشتند، اما در عصر 20 نسل‌های این عصر به جنگل هجوم و نابود کردند. هنرهای سنگ آسیا تراشی، کنده جوازسازی نیز وجود داشت. در موضع چشمه زیرکک پنجرود دو کارخانه چرمگری فعالیت داشته است. شرایط موافق باعث رشد سودا و تجارت نیز گردیده بود. در اینجا موضعی هست که با نام میدان یغنابی مشهور بوده، دارای بازارچه خرد سوداگری بوده است. تاریخ قدیمی پنجرود هرچند که سوخته و خاکستر گشته به زیر خاک رفته است، ولی جاویدانی کار و زندگی، نام و نشان فرزند ارجمند آن ابو عبدالله جعفر رودکی نام این دیه را چون موضع تاریخی ابدی جاویدان نموده برای مردم سیاره زیارتگاه گردانیده است. به عرصه جهان آمدن همچون او استاد رودکی در این ده نشانه آن است که پنجرود از قدیم بنیاد شده دارای تاریخ و تمدن مخصوص بوده است. آیندگان وظیفه دارند که این مرز و نام بزرگان آن را پاس دارند. کوه اگر رزقم نداد پروردگارم می‌دهد، ذوق کوهگردی مرا خوش افتخارم می‌دهد. پخته می‌سازد مرا هر صخره کوه وطن، مشکلات آید به سر صبر و قرارم می‌دهد. سنگ‌ها در کوه‌ها مانع براهم گر شوند، سختی سنگی سری راه هوشیارم می‌دهد. کنده گردد گر نصیب از آب و دانش روز و مه، دامنی سبزی بهشت از آبشارم می‌دهد. پای از دامان سبزش کنده گرداند خدا، شوق دیدارش مرا بوی بهارم می‌دهد. دیه نامبردار و تاریخداری من،
پنج رودم گنج در کوهساری من. از جوانی تا به پیری در برم، حامیم بودی بر راه و کاری من. پاک می سازی دلم را همچو آبی رودکت، ملک آبا خانه دلداری من. لحظه لحظه شسته خاک و گلم، نقش پاکی دادی بر افکاری من. زحمتت آن بود که من آدم شوم، همدمم ای دیهی ناتکراری من. رودکی را خوانده من بینا شدم، تاریخی او گشت نامبرداری من. دور گردون دور گردد سال و ماه، آوری صدها چنین تکراری من. به یکی شما عزیزای دلی دیده تنصیحاتی و خانوادگی امید داریم یگان کم و کمبودی باشد بخشش. نیتی ما پاک بود، نیتی ما یک نشان دادن دهی زیبا منظری پنجرود بود. نگفته نماند که رقم هایی که در زیر اکران ها میبینید پس از نوروزی های سال 2023 سر کرده ما با کرایه کشی مشغول میشویم به سمت پنجکین تو خوجند، به سمت پنجکین تو دوشنبه. در کدام مسائلی، در کدام راه و راهی که نباشد زنگ زنید، ما در خدمت شما تیار هستیم برادرای عزیز. خدا حافظ.